اولین چیزی که من میخواهم بفهمش که همین حاجی معروف قطعی شما چی گپتون گرفتگیه؟ مقصد اکثریت مردم فکر میکنه که مثلا قطعی ماه مثلا ما سلام علیک مثلا چی دیگه برادرش باشه فکر میکنه که انا اون برادرو هوا کیدت کردگیان. ما ابیزا تلمورا فایرود میکنم میفهمم که مقصد چی میگه او بعد فایرود تون میکنم. هم میگن که نون کلون بگذار گپ کلون نزن. بله. همین لوبوی زود آدم که نسبت ما بخیل داره بدی داره کو لوبوی زود آدم قطعی گپ میزنن. زبونم توری نمیگیره بعد اون گیمارایش میگم میره تا قطعی انا گیمارایش ابو جان توبت میکنه. همین گپ مردکی میزنه کو پس اکران دم مردک شی. تا طور اکران دیگه خیلی میزنی بعضیات بعد اکران دیگه خیلی میزنی. اهمیت میتم در شبکه‌های اینترنتی یک روز راستی گپ خواستم ببرم نو اسپید نکردم مخدم. اگه جونمک بابا جان قدش کدمی برکت کار کرده برکت نیفته. شما مثلا چخل انسان شما چخل مردکین که دین روز داشتم خورد میکردین ایتامکن امروز خستین بو برادر شدین جورا شدین. برادر من خیلی یتیم کلون شدگیم مهنت کلون 13 سال شد در مسکویم. من مکتب میونه خونگی نیستم. اگر در بین ما بخیلی و دشمنی و بدی نباشه ما با کیجوهای انشالله میرسیم انشالله. اگر در همین دنیا چند قیب بزنیم برادر عزیز بروز قیامت هم یک کفن میبریم یونی. السلام علیکم برادر عزیز امیدوارم که خوب هستین ساق سلامت هستین. برادر عزیز خواهرکو برنامه ما امروز برنامه یعنی که حقیقت ما با یک خلاصه برامیم که کم کم همه خیلی برنامه ها کنیم پیشکش شما کنیم که شما چی میگین اگر بخواین بحثش کنیم نه که اگر که نخواین دوامش دودم بگیریم. خود کسی که باشه نباشه انشالله که میخوایم که انا فایرود چون کنیم پوسکای فکری خدشونه مقصد همه چی خدشونه منی نخدشونه گپ زنن انشالله که خوبتر نغز میشود یعنی. خب السلام علیکم اکای شیرالی. علیکم السلام. خوش اومدی برادر جان. رحمت کلان سلامت باشی. از رحمت برای برنامه حقیقت سلامت باشی. یک سلام علیکم که برادرها خطیب انا بعد میریم سر مسئله سر موضوع. تمام. السلام علیکم برادرها اپا و خواهرها انشالله که همه کسا خوبه. گفته همه آدمای پیش که نام من شیرالی سال تولدم 1995 فامیلم هم بگم موسیزاده شیرالی رجب. اکثریت مردم به نام تاج تاکسی میشناسم. خوش آمدید در برنامه این امروزه. بله برادر عزیز خوش آمدین نوری دیده تاج سر. انا خواهش میکنم که کامنتاری های قبیح ننویسونیم برادرها خوبتر میشوه و خرسن میشیم ای در حق شما دعا میکنیم. بعد ما کم کم امروز انا تمپراتور دارم بونگین که غوث پوشیده با هم خاطر انا. خب شیرالی جان برادر میریم سر موضوع. میتونی که اول گپ زنی که با چی کارو مشغوله؟ بعد یک چند سوال دارم که من خیلی سوال چیز نمیکنم که در تلفنم بگیرم تر انا بگم که این سوال دا جواب ته و این سوال دا جواب ته. من میخوام که همین خیلی چیست تمام میدونم دا یک چند سوال اوجه خدم در دل خدم سخرانیت کردگی موندگیم یعنی که بله این پلانم کشدگیم یعنی که در همین سوالای من تو چی اندازه خودت درست جواب میتی یا که دروغ میگویی. همون خاطر من میخوام این فکری که حوض ما خواستم ببرورمش نیتول کم ما ایرا ما میدونم که بسیار برادرها خواهش کردن که اگر امکاناتش باشه با همین برنامه باشه با خوبتر میشه و همون خاطر انا ما شما رو تکلیف کردیم. سلامت باشی برادر عزیز. ما طولی 7 سال شد نه 7 سال 8 سال شد خیلی اکثریت مردم میدونن که مقصد ما تاکسی پارک داشتیم تاکسی میزنیم میسوسم گپ خبر قدیره اپتیکوری نشاط هجوما نشاط کارو خیلی شد مقصد حاضر همیشه روز ده تاکسی باز کردیم الحمدلله کارو خدمت کردیم یعنی که هجوما لچنی گایماری همه یمی کارو را انشالله ایدسمون میویا الحمدلله کردیم طولی
якни мошид дар дукони навмон атаги хе дукони кӯҳна уже хеле шид хеле медонӣ ки дар метро Теоплистан 3 сол шид аллакай дар Самара ҳуй кардем шарикӣ кор кардем дар уҷа кидат мукардан нашид дар ҷанам хая ки кор кардем ами шарикӣ уқа кори хуб нест. 1 минут пеши гапта мегирам. Бародарои азиз, мумкин ки барномаи мо 2 барнома шава, мумкин ки 1 барнома шава. Агар 2 барнома кишед, иншоалло ки мо кӯшиш мекунем ки кӯтоҳтар бигирем ва даям барномада штоби погиза ҳамин коро понятни боша шумо ба хотире ки мумкин ҳамаи гапҳомона буд накунем да. Хоб мерем далши. мақсад ҳозир дар ҳамин шаврӯз корбори мо ҳиҷома личени гаймарид ба дорои гиёҳӣ алҳамдулилло ки ҳамин касб ҳамин ҳунар аз дастмон меоя ба опити худмон кор кардесем. Беҳтарин. Ана Шеразиҷон нигах ки бародар якчанд қашид аҳамият метавам дар шабакаҳои интернетӣ. Як рӯз рости гап хостам баброма но успед накардам ба худам. Мара успед не мара навардоштам. Баъдан бад вардоштам ки уже мақсад наш як бор не якчанд бор да. нигоҳ кардам байни ҳамин хидата байни Ҳоҷи Маъруф бо лақаби Кали Маъруф. бисёр бародаро мешиносанаш. Ана ҳамин байни шумо чӣ гап пайвафши? Ман нафаҳмидам да ҳамин масъалара. ва якним дараҷа ин масъала, дуюм дараҷа масъалае ки ман медонистам ки хидат қатъи бобоҷон кор мекарде. қатъи бобоҷон аз аввал кор мекардем, баъдан баъд Самара рафтем. Хеле ҳаст? Баъд Самара рафти. Ай Самара бо намедонам чӣ кори карди накарди, кафе ҳуй карди, ким чӣ корое накарди. Ҳамин дар дунё ризки набуд ки ту накарда бошиш да пушимо. ҳамин масъалаҳо ҳозир мо гап занем, баъдан баъд дар дигар масъалаҳо ман мехоҳам қатъи худат суҳбат кунам. худат чӣ гуфтани чӣ гап пайвабши ҳаминҷа. аввалин чизе ки ман мехоҳам бафаҳмаш ки ҳамин Ҳоҷи Маъруф қатъи шумо чӣ гапотон гирехтагиай? аки бародари азиз як гап пайда мақсад байни ма ва Ҳоҷи Маъруф худат медонӣ ки барномаи ҳақиқат аст. бале ҳақиқат аст. мақсад ки байни худ Ҳоҷи Маъруф мақсад хеле бугӯ ягон гапи калон гузаштагӣ нестай. то што як гап пайда меган Ҳоҷи Маъруфа пеш се вақт қатъи мо будам ҷа мисол дар лобино мисол хай мерафтем меомадем мисол и ягон ғайбат ҳам неста и ҳамчун бародарона мисол ма кори вай буд кардам вай кори ма буд кард и ҳамчун бародарона ман ҳамчун инсон вай ҳурмати эзам мекунам. не ки баъд як вақт дар видеош намедонам пите рафт куҷо рафт бурмад гуфт ки морам зиндагӣ дорем мақсад мебарем мерем кори иша буд мекунем сума наметия мерем кори вайша буд мекунем сума наметия. хулоса баъд ман ҳаму галасаҳош мондум мақсад занг задам гуфтам бародари азиз чем ай публика гирья кардан мақсад жалват карданда биёй на барои корхонаи ма маслиҳат кунем бепул не биё маслиҳат кунем кора пешбар сумта бигӣ и ханабро атори публика гирья нака. мақсад аксарияти мардум фикр мекунад ки мисол қатъи моҳи мисол мо салому алейк мисол чӣ дигар бародарош боша фикр мекунад ки ана ҳамун бародаро ҳавая кидат кардагианд. мумкин ба ҳамун хотир як вақт ман аз самделе дида будам бисёр навороша дида будам да ҳақорат кардаги будажи. бале ма иншоалло ки Ҳоҷи Маъруфа бародара фарёд мекунам дар ин барнома. ҳатман ма дар ин барнома фарёдаш мекунам ва баъдан бо як бародари дига ҳам дар ҳамин ҷа буд ма нигаҳ мекардам ӯ бародара пака номша намегирам секрет монаиҷа. баъд вақте ки барномада ки омад мефаҳманда яъне ки бисёр ҳамуҷа чӣ хеле ки худат гуфта будӣ ҳамин хел гапи чапу лишни зиёдӣ карда буд. ма ҳамуҷа нигаҳ кардам ки як вақт хитам бад биромадӣ дар ҳамуҷа да дар эфир мардаки гап назанен мардакшен ким чӣ хеле ҳамта гап зистада эфирта дар эфира дар Инстаграм. бале сабаби ман видео кардаги будам. бале ман дида будам ба ҳамун хотир сабаби ҳамиё чие? сабаби ҳамиё дар ҳамия ки бародари азиз чӣ ма бошам чӣ худат бошӣ чӣ Ҳоҷи Маъруф бошад чӣ дигариёш боша чӣ хеле ки дар ҳамин публика гап мезананд ку бояд одамизод баъди публикарам ана мухе шава.
این شر نیست که در پوبلیکا خوب بگو در عقیب خشونت یک از گام نزنی. یا یک از وقتی که ابیشت کردی برادر عزیز باید اصلا جواب بدی. آدمو ایگون کس دولج نیست. لیچ مثلا حاج معروف در گپ زدی من مقصد میگم مثال همون روز هم در افیر برمد خاتمه رو پارو گام نزد با برمد من خودم درمادم ما دوب نکردم رو پارو گپ نزد رو پارو گام نزد گپوش زد برمد مثال ما جمع گپو گفتم تو است تایور که رو پارو خودش گپ زنی ما الحمدلله هم میگن که نون کلام بگذار گپ کلام نزن همین لوبوی زود آدم که نسبت ما بخیل داره بدی داره کو لوبوی زود آدم قطعی گپ میزنن نه موجود ما فکر میکنیم یگون بخیلی نداشته باشه موجود نمیدونم یگون گپ دیگه ما فکر کنم که بینش مو вообще یگون رازبور شده که یگون گپ چپ شده نه رازبور نه مقصد که ما دا چی خر که برادر عزیز نمی خطاوزی ابیشار میکنم میگم که برادر لنگری تمام مصلحت همه گپو میام مقصد که مصلحت میکنیم کورستان تو شما مصلحت کردگی بودیم گفت که میام تو ای گرانس کورم زدگی اون ماشین تیما کرکو زدگی بود مثال ایسوسا گفت که تمام برادر من اومدم در مسکو موزی اکورم میبینم تو ساعت 2 شب زنگ زدگیم جات کردیم اومدگی نیست همین ترم باجو ما اجداد کردم تلفن باجو نیست چخیل ما درمو افیر تماشا کردم گفت که ما شیرالی را گفتم که بیا مرا بگی برادر رکلام تکنم بگو بیار بمون تاکسیستی دا میسولا هم خیلی بد ما همین چیزا با گوشی خدم شنیدم که برادرم خیلی هزار همدان نکنی که این مقصد ایجا چند همین پرابلموش دیگه دای با این پرابلم اخیر چه خیلی نمیتوز خوی میخزی ای حاج معروف یا گلاسوی اومدگی خب مقصد با ساعت 10 گلاسوی روی کرده تا ساعت 1 میخزی خوب بود میگه که من قطعی مقصد خونگی اومدگیم در جای فلانیوم بیا بگیرم برا من میخواستم ساعت 1 روز آخه مقصد شب کاربار بود اما کارخونه دا خواستم ساعت 1 و ساعت 10 روی کرده یا ساعت 11 ایبن 3 ساعت گذشتگی برادر خیلی گفتم که برادر عزیز ها من نه مقصد خودم خواستگیم میام زنگش زدم تلفن نبرداشت خیلی مثال تو پیشک کس میای میگو برادر پگاه ساعت 10 ما در پیش فلانیوم بیا اینجا بگی برام این کاری با مصلحت دیگه ات خوی وای گلاسوی زنگ بزنه مال از گلاسوی روی کنه تا خود بخیر ساعت 1 ابیت زنگش بزن تلفن برادر اینم ابیت نه برادر بعد زنگش زدی تویس پس گلاسوی روی کردم زنگش زدم تلفن نبرداشت همون روز نبرداشته باشه مال 3 روز پدری از زنگش زدم تلفن نبرداشت تویس پس همون 3 روز دیگه نبرداشت زنگ هوا ما پسین زنگ میزدم والله قسم خودت میدونی که من چه خیلی نه من میدونم просто ما همین نگاه کردم نیدا پانیمانی بینش موشیده مقصد همین خیلی گپ چپ لیش نیزیوتی رفت ما رو سیگاب نفهمش بعد جوروهم گفت مقصد ما گفت وقتی که گپ میزنم مسئله کیم چی پسرد یک دا گپ زده همونجا گفت که ما گپ میزنم بعضی جوروهم ما خفه میشوند ایتا میشوند و خیلی میشوند فکر میکنم که موجود همین خیلی باشم برای خودشون میکشن اگر ما همین خیلی نباشم گفت برای خودم نمیکشم مثال همین خیلی گپ چپ همین تا گپ چپ لیش نیزیوتی رفت همین خیلی ما روسی گپ نفهمیدمش که می کانکریت همین مغزی گپ گپ زدن مثال ها برادر یک مسئله هست که همین ما باید کوشش کنیم که همین خلاص برادر ما کوشش کنیم که وقتی که ما میخوام که ما شیرالی دا گپ دارم ما میخوام که شیرالی را گپ زنم بگم که برادر شیرالی میخیل اگر ما این خیلیش کنیم خوبتر مقصد فهموتر است که یعنی که امراید که در برتای اونا سمنیوت سمیکنه نه هیچی نه بخدش میکشه بله لوبای کس میکشه بخدش موجود نگاه کده مثال موجود ما همین کارا کنم همین خاتمه بشینه و بخیزه و ما بگم که همین برادر برای چی همیگه پورا گفته ایسا باشه موجود من نمیدونم موجود اما دلش دور رفته ایسا باشه موجود یکم کاری بدی مرا دیده باشه موجود من یکم کاری کرده باشم که همین نیپراویل نفهمیده باشه همین خیلی هست همین چی خیلی باشه نباشه در دل سمنیوت سمیکنی یک مسئله ده برادر همین چی خیلی پیشتر گفتم همین ما و همین انسانو در پوبلیکا گپ میزنیم آدمیزاد به خطا نمیشود پروردگاری که در طور سر ما نگاه میکنه به غرض ای هوای یگان کسی ما بگناه نیستیم همه گناهگاریم خطاکاریم خطاگی کردگیم
правильно бародар? бале мисол ман атраф бигум ки ту авлиёи и гап дар ягон ҷо туғри намегирад ё ту ма бигӯй и гап ҳамон хелай ҳами як муроҷиат ба тамоми бародарое ки дар тори экран гап мезанед аз шумо хоҳиш мекунам ҳами гапи мардакӣ мезанед ку паси экран дам мардак шӣ дар тори экран дигар хе гап мезанед баъзиёт баъди экран дигар хе гап мезанед бо ман мегӯм ман дар шаҳри москваям кадимед ки нисбати ман ягон бадӣ доре марҳамат не ки ман алҳамдулилло ягонта мақсад на пас мезанам дар ягон ҷо на пас задагиам агар задагиам бошам дар рӯ ам гуфтагим ам гапора нигаҳ када Шералӣ мисол як каме инам барномаро ҳоҷи маъруф мебинам хелас ам барномаро ҳоҷи маъруф мебинава ана ма таклифтон кунам ам хелас ма абизат иламура файрод мекунам мефаҳму ку мақсад чӣ мегаву баъд файродтон мекунам мақсад миёин мешинен гап мезанед бародар чӣ дар публика бошад чӣ баъди публика бошад мақсад не мо беҷанг беҷанҷол шаваи коро беҷангу беҷанҷол шава просто ма ҳамин қадаре амози тамошо кардаистам ҳамин масъаларо дидаистам да чӣ хелай ман вақте ки мегем бародар мегем ҳамин хела ҳастам вақте ки бародар гуфтӣ ё ки як каса ака мегӯй прежди чем ака гуфтан ту бояд дар му сухани каагид ту фикр кунӣ ки ту қаноатбахш ҳастӣ дар ми сухани гуфтагид ё ки нестӣ ту ҷавоб гуфта метонӣ ё ки наметонӣ вақте ки як каса ака гуфтӣ и медонӣ як чизе ҳастае ки хай метонӣ бигӯиш ки фалонӣ беҳмадонӣ ҳамин хел аст вақте ки мегӯй ака ё ки мегӯй бародар ту ма қатъи туям ма ҷонма барои ту метам ту бояд ки барои ин кор ту бояд тайёр бошӣ бале ту бояд тайёр бошӣ ба ҳамон хотир ман нигаҳ кардаистам ки ҳамин масъала бисёр ҳамита шӯриши ғавғо рафт ман хостам файродат кунам ку бародар худа чӣ мегӯй чӣ намегӯй баъд бародарро файрод мекунем иншоалло ки ку мефаҳмӣ не то шумо дар ҳамин видео чизе гуфтагиам дар ин гапҳом ҷавоб мегӯм ба хотире ки дар ҳаққи ӯ бародар таҳмат нестай гапҳои ман чизе ки ҳастай ҳақиқатай барномаи ҳақиқат барномаи ҳақиқат бале расм ҳақиқатай ҳақиқата гуфтан дар корай бо мегӯм мисол чизе ки ман гуфтам дар ин гапҳом ҷавоб мегӯм чӣ дар болои экран бошад чӣ паси экран бошад ҳамаш ҳастай мисол даже дар ватсаподо ҳастай мисол ҳамон рӯз бурмад дар эфир бурмаду абрана баъд як масъалаи дига ана гуфтӣ ки бародаро бахшиши зиёд ки ман камкам гуфти ҳамон биродарои афғон ки ман мариз ҳастам камкам мазам нестай хифазестам ба филм ки дидестен дақм дуо кунен ана баъд як масъалаи дига гуфтӣ ки чихеле ки маъруф дар магазин даромад традид бромад рафт надромад ким чихелиши дина дар ҷояш бале барои қадар ҳамин мағзи гапа мехоҳам буброрем ки шуи мардум бифаҳмад ки чӣ гапа дар ҳамин ҷо барои чӣ традиду надромад правильно ин кор дина шид ҳамин дина панҷшанбе имрӯз ҳо дина чоршанбе буд дина чоршанбе ма магазини ҳоҷӣ дурмадам дар ҳамон ҷо ҳам либос гирифт ҳам чен карда сабдум ҳамин хел омад димчаи дара қапиду фаҳмидӣ ҳамин хел дидимаш омадам гуфтам бидроя медроя охи мебинимаш а пеши мақсад мегӯм ки бародарам корот хатоам ҳамин хел гам мегардам гамерум нест может надидаяд мумкин надида бошад не ки ба филм ки 100% дидам мегӯй дидахурда оле бо ҳамин қасам болои қасам мехӯрад ки валлоҳи қасам надидамад не ки хай ҳамин бача дар инами қадар ойна инами қадар не тихтам калон якова балои қади балои бале не аки мақсад ки мо бадбинӣ надорем чизе ки мегӯянд ки мардак ё мардак шава ё дар дасти мардако кор кунад бале мегӯянд ё мард бош ё дар хизмати мард ҳазор раҳмат ба ҳамон хотир мо ягон мақсад маъруф дар дигариш да ягон гумони бад надорем просто масъалаи маъруф дар гап задӣ ин гапҳо ҳам задам ки бо баъзеҳош ҳастае ки ҳамин пастубкоҳои занаки ҳамина мақсад ки пастубкоҳои кӯчакӣ бигире марғӣ мешава фаҳмидӣ пастубкоҳои мардакӣ кунӣ мақсад ин хатоӣ кард мақсад пага шумо ин хатогия давом натӣ ислоҳ шидан дар кор валлои қасам бародарои азиз мо худмон аксарият мо блогеро
дар тори экран хуб нишон метиҳем, баъди экран шумо наметавонед қатъяка салом кунем. И ҳақиқат айлангарӣ. Мисол ту сигираи хеле ҳавои фаҳмидӣ, валлоҳи қасам бародарое ки ман медунам дар Москва Сити бидум ба такси. Я бародарам хеле нигаҳам дора фаҳмидӣ қати клиентам Comfort Plus. Хеле нигаҳ дора бародари тодичка. Ҳамин хеле клиент мон аҳамият дода ки фаҳмидӣ мирда яхандара дақи. Ман ҳамин нашид гуфтам салом алейкум братан. Дар Москва Сити бародар дар экран чӣ хеле ки ҳасти, баъди экран вай дар барад мақсад намедунам. Ягон коргари калонай, хоксор шака. Ина ира айвай боло надон. Ҳамаро ба як чишм нигаҳ кун. бале шахсе ки хоксор аст и ҷои аввалда мешавад. Конечно бародар. Мақсад чӣ хеле гуфтам, бародарое ки мо мешиносанд ҷоҳои мо, корхонаҳои мо мия, алҳамдулилло чӣ хеле ки дар тори экран гап мезанам, баъди экранам ҳамон хелам. И таъриф не, и мақсад таъриф ман нестай. И мақсад ба он бародарое ки миёянд ҷоҳои мо худшон дар таи комментара бинависанд. Инсоное ки намедонанд ҳар гапои қабеҳ менависанд, аки ва ё ба худат маълум. Биёян хабар бигиранд. Биёян як пиёла чой таб гиранд. Биёян як пиёла чой бихӯранд, бишинанд, баъд бигӯянд ки мардак, ҳам мардак ки ҳаст дар рӯ бигӯяд ки бародар, бачаҷон, ту анам инсон нестӣ. Ту дар экран дигар одами ва баъди экран як одами пастӣ. Ана хе бигӯяд дар руд мегӯ ки ҳамун нар будай да худат. Не, бале ҳақиқат ҳамин аст. вақте ки мешава моментҳое мешава ки мисол як чизае да чӣ хел бигӯм. Ман ина як телефонам дар ҳамин ҷо мондагӣ аст. ҳамин хел аст. Бародари азиз мешава ҳамин хел моментҳое ки ина як телефони ман дар ҳамин ҷо мондагиай, се телефони дигаам дар мошинае. ҳастанд бародарое ки бисёр занг мезананд. Ман ягон кас надорем ки дар телефонои ман ҷавоб битад. бале як вақт бад ҳамин хел як вақт бад мақсад канал як чизе ҳаста ки худтон медонем ки меҳнат мекунӣ миёй одами боваринок дошта боше ки штоби хиёнатат накуна. як вақтҳо ман канала иса задан ки хай алҳамдулилло ки бо ҷобаҷо шид ҳамаш. ба ҳамун хотир ҳозир алҳамдулилло як бародар да бовар кардагием, беҳад бародари қадрдони алҳамдулилло алло баракат шуда, яъне ки ми канала нигаҳ мекунад ки штоби ягон чӣ нашавад. так ман худам намефаҳмам. дар телефоно бугӯ ягон кас ҷавоб бита нест. ҳамин ягон вақт агар инак мерам ҷои худат додарат бад мисол мегирифт ҷавоб медод ё ки шогирдои худат будан ҳамин хел мегирифтанд ҷавоб мегуфтам ҷавоб бите ку бибинед чиян. ҳамин хел аст да бародари азиз. яъне ки успед намекунам, баъзеша нигаҳ мекунӣ мега ки сунвар доштаед, ана такаббурӣ мекунӣ, та мекунӣ. На бародари азиз, аз сабабе ки шумо бисёр ҳастен, ман як кас ҳастам, успед намекунам. алло шоҳид аст, баъзан бародарое ҳастанд ки алҳамдулилло алло баракатшонта. ман шукронаи аллоҳ мекунам. ҳамин обрӯ иззат аз ҷониби аллоҳ аст. ҳамин аллоҳ ки бихоҳад дар як секунд обрӯта мегира, иззатта мегира, шармсорат мекуна, гадод мекуна, ҳама чизат мекуна. ҳар замон ҳар секунд и корҳо шиданаш мумкин аст. бояд мо интизор бошем. ба ҳамун хотир бародари азиз, баъзан бародарое ҳастанд ки мегӯяд сунвар доштаед, телефонмона намевардорӣ, ита намекунӣ, ута намекунӣ. ё ки баъзеёш ҳастанд ки бисёри вақт худат мебинӣ соати 2, 3, 4, шав 1, 2 любое время занг мезана. баъзан вақт намешавад ки наметониш вардошта, баъд даравда мегӯянд ки ҳамин мақсад ита ҳастиву мо наутра фаҳмидемата, ине хел чиз мекунанд. ё ки ягон кас дар масъалаи ман ягон гап мегӯяд, ими қатаҳмато мегӯм ина ки марҳамат кадомед ҳастем, биё қатъин бишӣ бигӯ ки бародар бобои лангари намиҷо ошибка кардӣ, ин ҳамиҷа намихелӣ кор кардӣ, бигенам штоби ман ислоҳ шавам. на ин ки дар таи комментария дашнома ҳақорат кунӣ ва бинависонӣ ки фалончаву беҳмадонча мотра нафаҳмидем ки ту нехел одами паст будаста. Не, ба ин хел ту мара ислоҳ карда наметонӣ. бале аммо як гап пайда, ҳамин аксарият ҳамин акаомад қадрдон мақсад اگه ما همه را باید چشم نگاه می‌داریم چه خیلی گفتم مقصد با سوادی خیلی هم دنیوی هم اسلامی گفت که بچه‌ان دادر این انسانایی که در تای کامنتر می‌نویسن اکثریت چه گودا که عقل نداره آدمای ادکوات نی آدمای گابزن
зангт мезана, меояд ба пешта гап мезана. Нисбати ягон бадӣ дошта боша чи. Ҳатто шуто одамое ки дар таи комментария менависанд, аксариятш на хита мешиноса, ай пеши дагитай на хидма, на дигариша. бале беҳтарин. ҳана саломат бошӣ, зинда бошӣ ки моро рад накарди, омади бародар, беҳтарин сухано гуфте. бародари азиз, ба фикрин ки фаҳмиден, хай далши болши мебинем ки бародар ҳоҷи маъруф яъне ки чӣ мега масъалаи ҳамин корхонаи худат бародар ҳама хел ҳаст. қатӣ бобоҷон кор мекардем 50 будем, чӣ хеле будем? мақсад минус плюс. хоб минус плюс. баъд барои чӣ ҷидо шидем? сабабш дар чие? бисёр бародаро может бихоҳанд ҳамира фаҳмидан. Сабаб аки мақсад якда меган ки чӣ хеле ки ҳозир гуфтам, ягон кас аксарияти мардум намедонад ки мисол чӣ гапа чӣ хеле. Дар масъалаи кори мо аки ҷунамак бобоҷон қаҷикадми баракат кор карда баракат наёфтад. Не ки инсони хубай, беҳтарин инсон басабрай, ҳари хеле кору бори хеле чизода чӣ намекунад, сарша вайрон намекунад. ҳамин як гап дора, ҳасбуналлоҳ неъмат вакил. Иними ха гап дора бародаро, ҳасбуналлоҳ неъмат вакил мега мерава тамом. 100% не бача. Албатта ки сабр дора. Инсони хубай, оли баъзе инсонҳо бо меган вай ҳаромхӯрай, вай ита утаку бо гапша мезананд. Ба худо қасам айку. занша ҳақурат менан, духтарша ҳақурат менан ку ҳамон хеле мега ки беақлам. ин мардум беақлай баъзиёш, ҳамаи ки инсоне ки ҳақуратш менан. Беҳад ба сабра. Лич нама бошум ку ака. Лич нама бошум. Мебурам дам тори экран айку. Аялам мегирам. Не бародар. Вай кадме ки мега ихе ухе хато мекуна, инсони беҳтарин ай. Ҳами кадме чизаш бига ку. кадме чизаш бига. Ина митоне вози агар корш мегӯ ки пага ҷо рафтан айку айку. Пага агар бояд гудак хича баниса бараку. Гудак шами партоя қати мерава. ин масъала қати медонам. барои ин масъала қати бисёр бародаро ҳастанд ки ана мара меганам, менависонанд, занг мезананд, меганам ки мақсад қати ҳами бародар наши нахез, уқавдамгарӣ надора. хеле меганашда. Не ки ман медонам инсона. ман медонамш ки мақсад чикор валлоҳи қасам ман надидамаш. ина аллоҳ шоҳид аст. бародарои азиз, пеши шумо дурӯғ бугум, пеши парвардигор дурӯғ гуфта намешавад. ман агар ҳамун инсона бибинем ки ҳаромхӯрай, бародар вай ҳозир кор кардааст, меҳнат мекунам, хеле аст, уна ман наметавонам ҳаромхӯр гуфта. мисол ҳиҷомаш намедонам 2000 2,000 чанд қаҳай 2,000 ҳамин хеле ман наметавонам ӯ одама бугум ки ту ҳаромхӯри қадар монда. ӯ кори худ чай. ӯ чӣ расход мекунад, чиз намекунад, ман дар бизнеси ӯ нестам, ман намедонамш чи ай. Не ки масъалаи бизнесиш даг мақсад миннат нашава. алҳамдулиллоҳ любое время чиз мегӯ дастгириш мекам, дар бараш чех будам бародарам. ба хотире ки инсони хоксор ай. чӣ гапиш мена, ами чӣ гапи ки намегумаш, ай мега хуб шуда. ҳамон гапи ба ҷои. Может ӯ синни солиш камтар калонтар, мо ки ёштар ки ҳастем. ман фикр мекунам ки бале, ман фикр мекунам ки мефаҳмам мурада. ман ина алҳамдулиллоҳ хеле шида ҳамин хел алҳамдулиллоҳ да бародарое ҳастанд, домлое ҳастанд ки вазминанда. ман на видео мекунам, на чиз намекунам да. хел масалан видео намекунам да. файродам мекунам, мерам қатишон мешинам, намекунам. хел видео намекунам. баъзан шахсиятҳо ҳастанд да. сраза навор мекунад ки ман қати фалониям, беҳмадониям. ман намекунам ҳамин кора. ман фикр мекунам ки мефораш намефораш ба ҳам хотир намекунам. не ки алҳамдулиллоҳ ҳастанд ҳамин бародарое ки катаанд да. аллоҳ баракатшонтан. бизнесмен ҳастанд, қориё ҳастанд, домло ҳастанд. ҳамин хел алҳамдулиллоҳ файродам мекунанд. мерам қатишон мешинам. меганам да. меганам ки баъзан вақт ҳамин дашном ҳақурат мекунӣ мега хайма мегӯм охе бисёри бад мақсад лезид мекунанд. хайма дашном кардагӣ ман намегӯм накардам, аллоҳ бахшам. мақсад дар ватсап ягон гап мешава, ҳамин хел гап чап мекунем да. дар ватсап ҳамин хел мекунем. ана сраза мегиранд дар эфиро мепартоянд. бале дар публични хай бад даврои чӣ бад гуфтум ку аз соли 2025 кӯшиш мекунем ки алҳамдулиллоҳ
роҳи хуб да бирем бо роҳи нағзтар да бирем ҳаяке ҳами сангмонам задаесан ака алҳамдулиллоҳ не ки ана надидам ягон каси якша надидам агар медидам мегуфтумш ки бародар немихел бале не беҳтарин бародароя мақсад бобоҷон чи хидат боши мисол бача чанд сол мешиносад 7 сол шид хеле 2017 бале хеле шуд чиқад бобоҷона намешохтем набуду вақт блогер набуд бобоҷон вақт оно набуданд бале ҳами хидат блогер шуди баъд я ҳафта шама блогер шудим афирон бале хеле баъдан мерем сари масъалаи дигар бародарам то куҷое ман медонам ки хидат якчанд табобата ҳозир қапида михел ҳаст мақсад ҳиҷома мекунӣ яна ҳиҷома мекунӣ бо дигариш чия ма личени геймарид бале личени геймарид бале ма бисёр бародаро ҳамихел ки мегум зубонам туғри намегира баъд ам геймароиш мегу мерава мутақати ана геймароиша бобоҷон табобат мекуна яъне ки савол ба ҳамиҷа меоя ки оқои шералӣ бале яъне ки оғои шералӣ нигаҳ кун сабаб чи ҳаст ки конкурент дорен конкурент бале аввалин савол ҷавоб де конкурент дорӣ конкурент ака беконкурент ки намешава беконкуренти кор намешава любой бизнес конкурент дорад бале нигаҳ кун оқои шералӣ сабаб чӣ ҳаст ки ман намедонам дигар касоро намедонам дар чанд су мисол ҳиҷома мекунанд чӣ мекунанд сабаб чӣ ҳаст ки ана бисёри вақт аҳамият метам меган хидат саркашӣ мекарда арзон мекарда ман намедонам ким чӣ корое мекарда да чӣ чизо ҳамита арзон мекарда ҳиҷомара мекарда ё ки вай чени геймарита кадоми ҳамин сурата як да акаҷон як гапа ман ҳам нархи ҳиҷомам ба нархи мардумай хоб мақсад нархи ҳиҷома ҳар навъ мешава ака ҳастае ки меоянд бародарот мақсад имконият надора мисол мега хайна бародарам пул расхота мисол да хелиш ҳаста мисол ака ҳамаш немеяд танимта пайдо мешава мегим бародар гап нест хушомадӣ абад инсоное ҳастае ки мисол ҳамун как обични ҳамун чихели мардум мегиранд 2,500 яхи мерава хоб дар масъалаи личени геймарид ба доруҳои гиёҳӣ мо мекунем айма 7000 бародари азиз айма 7000 буфорам пага 5000 менам сабабш дар чӣ сабабш дар мияд сабабш дар мияд может сабабш ҳамияе ки бахилӣ мекунӣ ягон кас ки конкурент дорӣ чӣ дорӣ валлоҳи қасам не нигаҳ ки шералӣ бародар нигаҳ кун яъне ки барномаи мо барномаи ҳақиқат аст правильно яке бо хафа нашад дар саволои ман яъне ки бояд чизе ки ҳаст бояд мо ҳамура гап занем ҳамин хел аст может ягон бахилӣ аст дар дурунат может ягон намедонам барои клиент ҷамъ кардан та сабабш чӣ аст амира сабабш дар мияд ки то дараҷаи ман медонам ки байни ҳамаи шумо як чизи гузашта будааст як конфликти гузашта будааст ҳамин хел аст буд хеле моментҳо буд бале ман медонам ман в курсе ман дар дуруни шумо майкори шумо хабардор нашам аллоҳи меҳрубон ҳамон инсоное ки мисол байни мо бахилӣ кардан душманӣ кардан аллоҳи меҳрубон дар касб коршон баракат бития худованд ба қуллои баланд бирасанд мо ба ягон кас бахилӣ надорем иншааллоҳ намекунем сабаби арзон кардани ма ҳамея ки бародари азиз мо шумо дар ҳамин ғарибием усма айусмо намечунем правильно ба ҳамин рӯзо худмон дидестем ки бародар чанд каса мардоҳоша паси экран болои экран мо шумо роҳӣ мекунем ҳамин хел аст мақсад инсоф як чизе ҳастае ки иншааллоҳ ҳам и дунёт ҳам охиратат бо обод мешава камакак баракатша аллоҳ метия мақсад раҳм карди ба бандаҳои аллоҳ хайр садақа мо ҳеҷем камака ки ба бандаҳои аллоҳ раҳм кардем иншааллоҳ ки бо аллоҳ баракатша метия коре ки мо мекунем бародар раст ки ҳамин савола додӣ беҳтарин савол додӣ ҳазор раҳмат ман ба хотире ки ман бародаро ман ҳамин масъалаҳоро мебинам ки да ҳамин дуруно ҳамин хел гапу чап ки ҳаста ба ҳамон хотир хостам ки ҳамин бародароро бафаҳмам ки чӣ гапай ё ки тифоқ шен ҳамин як ҷошен мо алҳамдулилла ё ки дар не нигаҳ када бародарам ё ки
این خیلی در هر جا هر گپ نگین یکدیگر احمد همین خیلی هست. بله من فکر میکنم از همه اتفاقش خوب است یک جویا بدن خوب است. این چیزا همه میخوایم. بله. این چیزا لیچ نما برادر ما خدمتیم کالونج دگیم مهنت کالون 13 سالشی در مسکویم. من مکتب میونه خونگی نیستم. الحمدلله بعضی انسانایی که مثال همه جا یک کمتر بخشش پیش گپ داد. ما این تو برادر عزیز تا همه اینا حوض با همه چیزا بیادم داخت. ما همه چیزا دینا فهمیدم. من خیلی است. ما همه قدر سر سال قطعی شیشتم خیستم. 8 سال شد. بله طول 8 سال میشه. درجه زیاد میشه. 2017 بود چند میشه؟ خیلی میشه. بله برادرو خیلی میشه. 2017 خیلی میشه که ما همه یکدیگر هم میشناسیم مقصد صحبت میکنیم. همه چیزا ما نمیدونستم ده. همه دینا از دهان خودت فهمیدم که مقصد چخیل بگم خیلی خفا نشه رنگ صغیره وری کلان شده. بله بله. اگه میگن که یک مطلع ایدم میگن که این مقدار که بگذاره صغیرگیته حس می‌کنی. پدر که پارت یاد و بم برا بگذاره مقصد که اگه کوچگی هم خیلی که میگن بم برا مقصد دنیا بگذاره صغیرگیته حس نمی‌کنی. بله بله بله. با هم خاطر ما همه دینا فهمیدم که خودت همه خیلی بده است. حتی تو همه درجه را ما نفهمم اگر میفهمیدم سر تسیله میکردم. یعنی که ثواب ازی بهترین است ده. بله. همین مسئله در گپ میزدی که شیرالی برادر خودت نگاه کنده همین قدر به پدری را چه خیلی حس میکردی مثال پدرت هست کجا دای حضور نیست مقصد در همین خودت چی گفتنی؟ برادر لنگری اگر پیدا میگن که همین قدری به پدری هم به پدرها میدونن. ما الحمدلله برادر عزیز خیلی عذاب کشیدگیم در زندگی خیلی عذاب کشیدگیم. من مقصد خیلی گفتم مکتب میونه نخوندم به خاطر که امکانیت نبود شرایط نبود مثال به حد عذاب کشیدیم مادر ما عذاب کشیدگی به خاطر که نبود اون امکانیت برای چی گپ بردم به خاطر بعضیاش میگه که ایوا سوادش سسته اخه ما الحمدلله او سواد ما 4 سال پیش بود مثال ما الحمدلله در 4 سال خیلی آموختم اینجا یک پیدا سواد خوبه سواد دنیوی و اسلامیش خوبه مقصد داشته باشه سواد بهتر نه که باید گپ دیگه که این امجا اگر کار کنه کو میاخی با سواد را کو مجقی میگذره میره خیلی که همین خیلی است نه که خواندن خوبه خواندن ابیزات نه به خاطر ما چی نخوندم به خاطر که چخیلی گفتم امکانیت نداشتیم پدر ما حال هست الحمدلله هست مقصد بین اویلو پرابلمو میشه مثال پارتوف رفت مثال هست الحمدلله خداوند همه وقت باشن نگاش میکنی الحمدلله مقصد نمیرفتگیم رفتم خبرش گرفتم خیلی 13 سالش نرفتم نه رفتم با خبرش گرفتم نه یک پیدا پدرای عزیز مادرای عزیز وقتی که فرزنداتون میپرتوی میره هیچ محل یقین بدونه که هیچ محل اون مهر محبت در دل فرزند نمیمونه امی پرتوفتی رفتی 10 سال پس فکر میکنه که فرزندای ما 10 سال پس 20 سال پس میاکو میآیند خبرتون میگیرن نه که خیلی که فرزندایی که در برتونن او خیلی مهر محبت موندگی نیست نمیمونه من میدونم که پدر دور مهر محبت نیست بله نه خداوند در جای هستن زنده باشن در حق ما دعاگو باشن بله همه با همون خاطر ما سوالای خود دادم که انا با سر همون موضوع میریم شیرالی برادر با چی خاطر همه خودت ارزان میکنی همین چیزا چقدر گفتم ما و شما ایوسون نمیشنیم ما مردم غریب به حد عذاب کشیدیم ما در سوالم پرا جواب نگرفتم ده پرا نگرفتی برای چی من ارزو میکنم به خاطر که بیزنس برکت در بیزنس نه که بیزنسی پدن نعلت گفتم مصفیدو که کمک با انصافانش بگی کاری که ما میکنیم ارزشی 11000 و 9000 نداره در گپم جواب میگم تو ما کردمش 7000 روبل برای برادرای غریبم کردمش در تاجیکستان هویش کردم 500 سوم در دیگه جو 700 سوم 800 سوم شد اما 500 سوم اگر نداشه بکو که والله قسم با ارزونش میدم نه کی اکا یا چیز انصاف گفتگیان
инсо бародари азиз ман дар ин гапаш ягон гап надорам. оли баъзеош мегӯянд ки ухе ака инсонои қатъи мо кор кардан алҳамдулилло. Может ҳамун доруш қимат боша. Может то арзон дар то биғалта давно қимат биғалта. Ягон намуд да ягон кас дору қимат намеғалта. И гапам да ҷавоб мегӯм, доруое ки мо мекунем алҳамдулилло ҳамин мардам ҳамун доруро истифода мебаранд, ҳамун доруо қатъи личен мекунанд. ҳатто что да корум ман худам мақсад опытма медонам. мисол дар масъалаи дигар тема баъзе бародаро занг мезананд, дилшумо мепурсанд давленшо. бародарои азиз, ман мисол ҳиҷомагарам личени гаймарид ба доруҳои гиёҳӣ и бе ҳаму шприсае бе уколае бе ягон чи яке намуд доруҳое ҳаста ки ба гиёҳай безарарай. мақсад даже мо худмо дар ҳамин масъалаи ҳамин опити сахт мақсад ки вай надоштем мушчай хушур намефаҳмидем ҳамин доруа чия. даже як бародари қадрдон дорем ки алҳамдулилло ҳоҷӣ бояд анамихе ҳоҷӣ шава. қатъи китайсо сахтайда. қатъи китайсо зад бурмад ҳамия масъалаша гуфт залал фоидаш дар чия. ҳамаша задан бурмадан перевод кардан роӣ кардан. алҳамдулилло меоянд одамое ки мепурсем ами мақсад ки ами беморӣ худа дорӣ надорем, бигӯянд ки не, мо алҳамдулилло кормо давом метиҳем. бигӯянд ки дорем, мегӯм ассалому алайкум бародар, биё пилачоямона бихӯ бубро бира. беҳтарин. бале. хайр бародарои азиз, шунавидин Шералӣ бародармон чӣ гуфт. мақсад беҳтарин сухано алло баракат шуда. мақсад не бародар, агар хитам ҳозир агар бахшиш пешай гапат, мисол хитам агар личени гаймарӣ дошта бошӣ, правильно? ака мақсад то ҳамин кора худ накунӣ намедонӣ. нинавидид менам баъзеош. мақсад ки бародар, бо чӣ хеле гуфтам, инсоф дар кора ака. коре ки мо мекунем ҳами 7000 дастаточна. нема ба дигаро кор надорам. мумкин ки дигаро ба гуфтае ки курса да 400,000 ёд гуфтагиан да 200,000 бародаромона як вақт да дисти мо кор мекардан. моро намёк задагиан да чанд ҷоҳо пас задагиан. мисол ман медонам да да дил аламай да дисти мо кор мекардан. гуфтам марда ки сердце алам ест алам. не ки ака ку валлои қасам лубой зот ча хубӣ кардагиам. ман хисгираем да. меган ки да ҳамин ҳаёт ку хуби бад наша. агар хуби бад чидӣ, ин мардами мо суворид мена. средни брада. на хуби бад ша, на гандаи бад. средни бра ба қадрат мерасанд. бо як гапи дига меган ки ҳамин чиз чӣ қадар арзон шид, ҳамон қадар беқадр мешава. Естественно. баъзе маҳал ма қар менада да баъзе ҳамин бародаро ки мо алҳамдулилло мисол ҳамин личине мекунам, баъзеош мега ки бо арзонтар намешава. охе бародари азиз, ту худат занг зади дига ҷоҳо нарх навора пирсидӣ. охе бо чӣ ма мегӯ арзон? 1000 сум 500 сум бача 3000 разница мена, 4000 разница мена. и ҳамаш ба хотири ғариб будани хидмай, ба хотире ки алҳамдулилло ма азоб кашидагиам, ба хотири анаи мардами ғариб, ба хотири бародарои тоҷик, апа ва хоҳарои тоҷик. халос. кадиме ки чӣ фикр мекуна, ӯ дар дисти хичае. бале ака мо фикр ақидаи ҳар каса дар худмон оварда тоғрӣ карда наметонем. бале. ба хотире ки ӯ мардак фикраш дига ҳай, мо фикри мо дига аст. зор раҳмат. ана беҳтарин. як саволи дига дорам Шералӣ. нега ки бародар, мисол ман омадам тавобат кардам дар худат. михел ҳаст. ана соз нашидам. рафтам хона рафтам бо ҳама хел чӣ шидам да. ё ки хестам омадам, ё ки занг задам ки бародар Шералӣ ҳамиҷа ҳама хели шидаги ҳамҷара чикор кан дар кор, чикор кунам? ман биём бо айсари нав мақсад табобат мекунӣ ё ки намекунӣ? дар масъалаи личени гаймарид, правильно? як бародари азиз, аксарияти мардами худмон мақсад ки ҳамин аз 3 соат то 8 соата бояд дроз бикашӣ ки ҳамун зардов ҳамун чиз полни ҳамун гаймарид меган, полни ҳамун чиз бирезада. аксарияти мардами мо меоянд 2 соат 3 соат местанд. ранги маворӣ. ранги худат наместанд то ахира. баъд доруо ҳаста ака. мақсад спрея да уҷа мақсад чанд ҳамун доруо ша ки мегӯ ки бародарҷон курсиш як моҳай. мегӯ ҳаминро биги истифода бар, саҳар бега ҳамин корора бикӯ, ай ҳамин хел чизо хита эҳтиёт кӯ.
аксарияташ мутаассифона на маска мекашада биниш, на ҳаму лечения то ахира мерасона. баъд ба ҳамун хотир дига баъзеошда мақсад ки фоида намекунад микор. агар ки ҳамин лечени моро то ахира правбаранд, агар ки фоидаш накард, бо меоя иншалло бо метавонем ки скидка бепул бизанемш брава. беҳтарин бародари азиз, яъне ки шунавиден ана чӣ хеле масъалае ҳастае ки бародаро ба хотире ки ман савола додамш ки штоби ҳамин хел моментҳое ки мешава кадом идад ки мешава метавоненш ки бигӯем ки бародар ҳамин хел бале лечение гаймарид мақсад ки ҳамин курси лечения бара агар ба праги иншаалло ки аксарияти мардум ака кардан лечение доранд чи тоҷикистон бошад чи дамҷа жалват накардиянд. ва як савол дига мақсад як гапи дига бугум бародари азиз, ҳамон инсоное ки бинёшон мешкананд, мақсад камка хулигананд, бинёшон мешкананд, чӣ мекунанд дар масъалаи гаймарӣ тез мешаванд ва ё ҳамон шахсиятҳо тез гаймарӣ мешаванд. аз шумо хоҳиш мекунам бародари азиз, саломатии хитон эҳтиёт кунед. беҳтарин чиз ин саломатия парвардигор мо шумо дай бинёро сразу рост кунед, мақсад хубтару беҳтар мешавад. оператсияи то шумо мекунанд, шикоф мекунанд ку бародаро бисёрш меоянд мегӯянд ки инам як ҳафта пеш мо оператсия кардем, шикоф кардем, ягон чи результат нест. аксарияти мардум омадан дар мо лечение кардан мега результат ҳаст. хай аки ин як чизе ҳаст аки алҳамдулилло шумо сабаб мешин. бале шифо дар дасти парвардигор аст. бале ҳичи гуфта наметавонед дар ин масъала бародари азиз. ба прагма мегум аз ҳисоби опити хидм, аз ҳисоби ҳамин доруҳои гиёҳӣ дар ин масъалаи лечение гаймарид гаранти нестай. чӣ хеле хеле гуфтим мо сабаб мешавем, парвардигор шифоро метиҳад. ҳамаи кори рӯи дунё одамо да 180,000 оператсия кардаган омадаган мегӯяд ки результат нолай. худованд ки шифо натиҳад да 1 миллион лечение ки ҳамон химест. бале ман фаҳмидам. алло баракатта, саломат боши шералӣ бародар. алло баракатта ки моро рад накарди, омади барномаи мода. ана бародари азиз, худо нигаҳбонтон боша, хуш ба ҳолтон. аз шумо хоҳиш мекунем ки навора паҳн кунед, навор маъқултон шуда боша, лайк шумонен, ана мнениёи худтона банависонен. хай мо кӯшиш мекунем ки бо ку ҳоҷи маъруф бародар чӣ мега? мақсад то што ман чизе гуфтам, иншалло да гапом ҷавоб мегум. ака ҳар кас бояд правай хича. ягон кас гуфтам конфиро ки намега ки дуғима тиришай. не бале ҳеҷ ка намега дуғима тиришай. не ки ман кӯшиш мекунем ки ҳами мо сарҷамона шем. ман ҳамин фикри ақидаи ҳамаи шуморо нами хеле мебурорам ки штоби мардам дар дилаш самниватса накунад дига. штоби ҳами самниватса набошада ҳамиҷа. беҳтарин кора. чем ай ненавидит кардан як бародар ихта. не мо ҳамин хел ҳастем да. мисол нигаҳ када қати як кас ман шахсан ман худам шидагиам. қати ягон кас ягон разбор мекунем, ягон гапбаландӣ мекунем, дашно ақурат ягон чиз мекунем, даравда мо бояд дӯст шем ку правилна бояд мо да бача парвардигори мо бахшанда аст. мо ки ҳастем ки дар дилмон кина бигирем брем ҳамин хел. азор раҳмат. бача ма пага бимбарем ки мара мебара гур мекуна? бародарон баро шумо ки охи дига. ба ҳамун хотир бояд мо аз ҳамада дӯст бошем, бародар бошем, иттифоқ бошем ки штоби моро як кас шикаста монатона. ман қати як кас имрӯз мехезам дӯст мешавам. ҳамин хел бад моментҳое буд ки ман вақте ки разбор мекардем, ҳамин хел кашокаш мекардем, дӯст шидем, бародар шидем. ман намедонам бародаро бо меброянд мегӯянд ки шумо мақсад чӣ хел инсони шумо чӣ хел мардакен ки дина рӯз дашно маъқурат мекарден, ита мекен имрӯз хестен бо бародар шидаин, ҷура шидаин. бача мо уже бояд бародар шем ку правилна. нокарда гуноҳ дар ин ҷаҳон кист бигӯ кие? мо ҳамамон гуноҳ мекунем, мо ҳамамон хато мекунем. як сухан аст да, мегӯяд ки аз хурдтаро гуноҳ кардан, аз калонтаро бахшидан. бояд мо ҳам бибахшем, бояд мо ҳам бародар шем. саломат бошем бародари азиз. аллоҳ дар умр, дар касбу кортон, дар хонадонтон баракатта зинда бошем бародари азиз. хуш омадӣ бародар. як сухан дигар. ҳамин хоҳиш дорам ки ай мардими хидмон ҳамин бахилию душманию
мақсад бадбинӣ айбайн баранд. агар дар байни мо бахиливу душманиву бадӣ набоша, мо ба киҷоҳои иншоаллоҳ ҳазор мерасем. раҳмат. иншоаллоҳ. агар дар ҳамин дунё чанд қай бизанем бародари азиз, ба рӯзи қиёмата ҳам як кафана мебарем ё не? Мегӯм ку дар як видеом аҳамият додӣ. Э дил дар ин ҷаҳон чаро бехабарӣ, рӯзону шабон дар талаби симу зарӣ. Ай моли ҷаҳон барояд як кафан аст, он ҳам ба гумон аст ки барӣ ё набарӣ. ҳаваям буда насиби мо шумо ҳаст ё нест, я аллоҳи пок медонад. ба ҳамун хотир бахилӣ душманӣ айбайн барем, иншааллоҳ ки ҳамаон ба қуллои баланд мерасем. аллоҳ нигаҳбонтон боша. Зинда бошед бародари азиз.